ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба саи мо рӯй, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафт. Якум мошини фурӯшӣ аст бадрон Opel Hatchback аст ки светои сафед, соли барои 6 1991 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор мегад простоя экономия 1.6 литр, коробкаш механика. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад балон нав аст, салон шафтод аст, магнитофонаш кор мекунад, 4 дискаҳои худаш, радной краска сафеда мегад, балонош нав. ҳуҷҷатҳои мошин мегад ки буд шудага. ай сабабе ки ҳам кас нест мегад мошина ҳай кунад, ба ҳам хотири мошина мефурӯша мегад, ягон одам нест ки мегад ҳай кунад. нархи мошина 22 000 сомонӣ гуфтачанд, бо арзон муомилаи хубам дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бардон азиз, номерои мегафони Тоҷикистон ва номерои Россия аст. дар ҳар ду номерошон WhatsApp пайваст доранд. кам кардани одамони харидор бошад, арзон муомила мешавад. марҳамат, дигар маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмида гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Toyota Corolla аст ки дубайская, светои сафед, соли барои 6 2008 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош мегад инашам простой аст, коробкаш механика. сайзтани мошин мегад нахаду Toyota Corolla 2008 сол дубайский. ҳуҷҷатош мегад ҳастане ки нагуфтанд чанд қасрок ҳуҷҷат дорад, мегад 4 диска, 4 балонаи 80%, электропакет, кондитсионер, ҳамаш нахаду. мошин мегад бе камбудӣ аст. хай бо маълумоти пурраша занг зада мепурсен. нархи мошина баъдон 6 000 сомонӣ гуфтааст ки бо ягон сум дига арзон мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, бардояне ки райони Кӯйбаш мешавад, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. ҳуҷҷат ҳамаш ҳаст. мошин 6 000 сомонӣ, нархиш арзон, 2008 солаи дубайская. рақамҳои тоқа рақамҳои Россия аст. дар ин рақамҳо намедонам ягон чӣ пайваст, иша ягон чӣ нагуфтанд. агар шумо харидор ҳастед, номери Россияшон ҳамин номер кор мекунад, метавонед дигар маълумотша гирен. агар мошини хари аниқ боша мегад, бо ягон сум муомила мешавад. хоб, марҳамат, тамос гирен. баъдрон агар шумо дар махали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан бошад, ҳамин хел мошин, метавонед ки сурат маълумот чорӣ кунед. мо ин ҳамин хел эълонда фурӯшта албатта мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ВАЗ 2107 аст ки светои сафед ки мошин як дастгаштага мегад соҳибшон. соли барои 6 2003 соле ки 34 бензини холия, уман газ задаги нест, объем мотораш простой 1.6 литр, 5 тага коробка аст, коробкаш механика. мошин мегад нахаду. мошин мегад ду балони пеш мегад пачка, ду балони ақиб мегад средняй. мошин мегад як дастгаштага хадавои кадаги, ягон душ мегад пусидаги задаги надорад. мегад мошин яъне ки тоза мегад, просто қариб хеле ки дар хона хоб буд, мошин нав ай гараж бировардиан, яъне ки мойка пойка накарда сурат гирифтан. мошин баъдон ай ҳамун завод мегад чанд сол пеш, яъне ҳамун 7-8 сола 10 сола ай завод ай Москва мегад гирифтем. тозира як дастгаштага, ягон душ мегад пусидаги надорад. даже солои нав буд ки 2003-2005 хеле сола баъдон азиз. нархи мошина 14 000 сомонӣ гуфтаам, бо арзон мешавад. ин мошин дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. ягон вариантҳои алишам дошта бошен, пешниҳод кунен. мошин кадоми сумкати мехарад, бо арзонтар мешавад. марҳамат, занг занед. мошини фурӯшӣ аст баъдрон бояд тайга аст Opel Hatchback аст ки соли барои 6 1995 солае ки инашам бензини холия. объем мотораш простой мегад 1.6 литр, коробкаш механика. ҳолати мошин мегад беҳтарин нахаду. 4 балон мегад нав, 4 диска, чихолои нав, магнитофон салон. ин хе шоколадный цвета. мошин мегад нахаду. 95 солае ки неки сайстани ранги 97 98 ҳамин хел сайстани. мошин нахаду мегад баъдон хай камбудша нагуфтам, бо дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон пурсида мегирен. нархи мошин мегад 28 000 сомонӣ аст. бо омада аз пеш бинем, бо ягон сум муомила мегад. танҳо дар назди
капоти мошин ба телефон савдо намешавад. 28000 сомон ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. номерашон TCL. кадоми шумо ки мехоҳед марама тамос гиред. агар шумо дар манхали мошинаи фурӯшӣ хона, замин, квартира ягон чӣ барои реклама кардан дошта боша, ин намехел адрес маълумот ҷарои кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон ВАЗ 2101 советский ҳаста ки светои намхали кабутаи савзаи намхали раъднои краска мега бародарон, яъне ки ВАЗ 2101 советский мехел мошин. соли барои шуш 1975 солае ки бензини холияи суди фуриш, авиамотораш прасто 1.6 литр, коробка механика, мошин мегад ҳолати миёнаи нахаду, яъне ки мошина зури зур на бези ҳолати миёна мегад нахаду ҳастай кор мекунад. балонош хай прастой 50%. нархи мошин мегад 5000 сомонӣ ҳастай, бо арзон мешавад. ин мошинам дар территорияи Душанбе қарор дорад. нагуфтиянд дар куҷо Душанбе ҳастай, хаям территорияи Душанбе ҳастай. аз пеш мега омода бинед. дӯстон азиз, агар шумо харидори конкрет набошед, занг зада пурсед ки чӣ камбудӣ дорад, барои камбудиашон нагуфтиянд. территорияи Душанбе 5000 сомон номерашон мегафонай. лайко бепула гузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе ки дорен падлица кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон бояд тайга ҳастад ки Opel хетчбек ҳаста ки светои шампанский соли барои 6 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авиамотор прасто 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дискаҳои престиж, 4.80%, салон шамсода, миёна средни, магнитофон ҳамаш кор мекунад. ҷои задагӣ пӯшидагиша нагуфтанд. хай бо агар шумо хатчбек хар бошед, бо маълумотҳои пурраша пурсида мегиред. светои хадавой ҳастае ки шампанский соли 95 сол бензин газ. нархи мошина мега 29000 сомонӣ гуфтаесем. одамони харидори конкрет набошад, ай назди капоти мошин бо ягон чи одамгарӣ муомила мекунанд. 29000 сомонӣ инашам дар пойтахт Душанбе қарор дорад. номерои мошин транзитае. хоб номери телефоншон TCL ҳаста. кадоми шумо агар харидор бошед марама тамос гиред. агар шумо барои ягон мошин хар бошед, дар комментарӣ ҳаста ки кадом марка ба шумо дар кора. агар ки мо ёфтаам мошинои шумо гуфтагира ҷудо карда пешкаш мекунем. танҳо дар таги видео комментарӣ нависен, мо албатта ҷудо карда пешкаш мекунем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи караван соли барои 6 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авиамотораш прасто 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 балон мега пачка нав заде мегад. хоб хадавоишам нав кардаги, аккумуляторам мегад пачка, балоно ҳамаш нав гирифтаги мегад. мошина яъне ки бародарон ҳамаша қариб нав кардаги мегад. газам мега ба ҳами қарибӣ часпондем. 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ, яъне ки мошин мега ягом расходе ки мошина мегад нархи ахирша дига арзон намешавад. нархи мошин 21000 сомонӣ аст ки бародарон нархи ахироншае. мотори мошин мега нав кардагӣ, хадавоишам нав, аккумулятор пачка, балон 4 диска пачка ва 4 калпак газам нав задаги астае. 1 сола ҳуҷҷатам кардагӣ. ҳамаи расходша каде мега ба ҳамин хотир не ки нархи ахироншае. бародарон ин мошин дар шаҳри Коло 21000 сомонӣ. дигар маълумоти пурраша аз рақамошон гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон Hyundai Sonata ҳаста ки светои софед соли барои 6 2005 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авиамотораш 2 литр, коробкаш механика, сайстани мошин мегад нахаду. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4.80%, 4 диска, электропакет, кондитсионер, задни камера, монитор, магнитофон кор мекунад. мошин мегад нахадвай амаҷур 100% бе ягон камбудӣ. 1 сола ҳуҷҷат, мотор беҳтарин, балон ҳамаш кагнада мегад, чихол ҳамаш 100%. нархи мошина мегад 45500 сомонӣ гуфтаесем, бо арзон ҳам мешавад. мошини хари конкрет набоши мега бародар, биё аз пеш бин муомила мекунем. 2005 сол 45500 сомонӣ нархаш. ин мошинам дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад. кадоми шумо агар харидори аниқ бошед, аз рақамҳои поёмода мегафон метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. шумо дам агар ҳамхали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира бошад барои реклама кардан, сурат маълумот чарои кунед, фурӯшда мегузоред. мошини фурӯшӣ ҳастаи бародарон Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш соли барои 6 2000 солае ки сӯзишфурӯш дизелае. авиамотораш 2 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин мега хай 4 дискаҳои хута 4 балонаи 60-70%, салон тоза, электропакет, мошин хай инами хел сайстена мега на зури зур на без, яъне ки ҳолати чӣ хай гум миёнаи средни хуб бардорон, яъне ки шумо маро фаҳмед ҳолати миёна мега не ки нахадвай 2000 солаи хай баъзе ҷош кам хали сарапина танаи краскаш дорад. ҳамин хай камбудам накинага мошин яъне 100% меша бе ягон ҳолати миёна катиба. нархи мошин мега 26000 сомонӣ аст, бо арзон мешавад. Ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, Ленинский районда. мошин нахаду, нархи мошин 26000 сомонӣ дар Ленинский район Рудаки қарор дорад. кадоми шумо агар мехаред ягон вариант дошта бошед, номерои билайни 800 инстаграм аст. аз ҳамин рақамо дигар маълумотша гирен. лайкҳоро гузоред, навора подлеса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван ятаи дигар соли барои шуш 1994 солае ки бензини холия мегад соҳибшон абиём мотораш простой 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуб қарор дорад барадорон. каравани намхали асфал нисбат 94 сол бензини холия 4 балон мегад простой 4 диска мошин мегад хай ҳолати соза мегад хай бо омада аз пеш бинен савдо мекунем. яъне ки ҳолати мошин барадор инашам ранги на зури зур на безиби ҳолати миёна қарор дорад. нархи мошин мега 13000 сомонӣ аст, бо арзон ам мешавад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир қарор дар тарафҳои Қумсангир ҷайҳуна гуҷам тарафҳо мешавад. номи ҳозираш Қумсангири пешина 13000 сомонӣ мега муомила мекунем бо ин мошинда. номерошон билайн настаги аст барадорон. инам хел 94 сола нархам арзон ай. кадоми шумо агар харидор ки бошед рафта мошина хубаш аз пеш бинед ва савдо када гирен. лайкотона полни худ гузорем ва ссилкаи навори мо дар чизе ки аст подлеса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст барадорон Mercedes-Benz C-класс ки сечка элеганс светои золотисти соли барои шуш 1994 солае ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад. абиём мотораш 1.8 литраи коробкаш механикаи сайстани мошин мегад нахаду 4 диска 4 балони 80%, 4 та дар электропакет, чихолои нав, салоншам тоза мошин мегад нахадои ранги хобафки ман падон абиёмни кадаги абиёмни аст мехеле намедонам нашна гуфтян мошин мегад элеганс 4 та дар электропакет нахаду краскашам тоза бе расход. хоб нархи мошина мегад 40000 сомонӣ гуфтасем. агар ки мошин хари конкрет набошад омада аз пеш бинанд ягон сум муомила мекунем. раднои краскарам хеле золотисти нем хеле свети шампанский светай 40000 сомонӣ ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғон Тепа. номери телефоншон мегафон нависта аст. аз ҳамин рақам метавонед ки пурра маълумотша гирен. агар шумо мошин хара бошед дар комментари нависед чӣ хел марка мехарен, кадом сол аз кадом территория мо ҷудо карда албатта пешкаш мекунем. фақат шумо сабр кунед, дар комментари нависед чӣ хел мошин мехарен, мо ёфтем пешкаш мекунем. наёфтем сабр кунед, албатта бо дар видеои ояндааш. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Toyota Mark аст ки светои сафед соли барои шуш 1998 солае ки сӯзишвориш бензини холия абиём мотор 2 литраи коробкаш автомат ай. мошин мегад дар ҳолати хуб қарор дорад. маълумотои пурраш мегад телефон катӣ. ягон камбудӣ дорад инаша нагуфтам барои ҳамин аз пеш яъне ки ба телефон метиҳанд. хоб мошин 4 та дискаҳои оригинали дискаҳои 17 ҳам хали калона ки 4 диска ва 4 пакетчикҳои 670%, салоншам тоза, электропакет, раднои краска сафед мошин мегад. инам хали сайстани тоза тоза яъне ки камбудиша нагуфтем, барои ҳамин бо пурсида мегирем. хоб нархи мошина мега 24000 сомонӣ гуфтасем, бо муомила мешавад. одами харидори конкрет бошад аз пеш омада бинда мега ё ки ягон маълумотша хоҳед фаҳмидан ба телефон ба шумо мефаҳмонанд. номери телефоншон мегафон нависта аст. агар шумо мошин хари конкрет бошед аз ҳамин рақамо дигар маълумотша гирем. шумо дар манхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира бошад барои фурӯхтан, сурат, маълумот, адресша нависед партои мо дар видеои оянда рекламада мегузорем. ин бо 12 мошини фурӯшӣ то видеои